Дар Тоҷикистони мо, балки дар ҳар як гӯшаи ватани паҳноварамон одамеро ёфтан душвор аст, ки ин номро надонад ва соҳиби онро азиз нашуморад. Вай ҳамроҳи мост ва ҳамеша бо мо хоҳад буд. Ӯро дар бисёр мамлакатҳои олам мешиносанд. Майдону кӯчаҳо, мактабу донишкадаҳои олӣ, боғу хиёбон ва театрҳо ба номи ӯ монда шуданд. Нахустин муаллими тоҷик ва ташаббускори мактаби нав, аввалин журналисти матбуоти советии тоҷик, асосгузори адабиёти советии тоҷик, якумин президенти Академияи фанҳои Тоҷикистон. Садриддин Саидмуродзода, ки дар тамоми олам бо номи Айнӣ маъруф аст, 15 апрели соли 1878 дар қишлоқи Соктарии қарибии Бухоро таваллуд шудааст. Бачагии ӯ дар ҳамин ҷо гузаштааст. Дар ҳамин ҷо Айнӣ хеле барвақт талхиҳои беадолатиро чашидааст ва қувваи сеҳрангези афкори халқро дарк намудааст. Вақте ки Садриддин 6 сола мешавад, падараш ӯро ба мактаби назди масҷиди қишлоқ месупорад. Ин лаҳзаи зиндагии адиб дар ҳикояи ӯ «Мактаби кӯҳна» бо ҳасрат ёд шудааст. Ин мактаб ба назари ман ба он катаки хурдтараке монанд буд, ки дарунашро ба нӯҳ қисм ҷудо карда буданд, ки гӯё дар даруни мактаб нӯҳ охурча ба вуҷуд омада буд. Аммо ҳаёт ва шароити мактаб ба кӯшишу ғайрати ман роҳ надод. Муҳаббатро ба назми дилошӯби Саъдӣ, Ҳофиз, Навоӣ, Бедил дар дили ҷавони Садриддин падараш андӯхта буд. Дар 12 солагӣ Айнӣ ятим монд. Эпидемияи вабо ӯро аз падару модар маҳрум сохт. Садриддин Айнӣ роҳи Бухороро пеш мегирад. Дар ин шаҳри кӯҳан, ки зоҳири пурҷилои қасрҳои амирона қашшоқӣ меҳнаткаши оддиро рӯпӯш мекард ва дар он ҷое ки амир аз ранҷи мо ганҷина месохт, ба қасри зулм нав нав зина месохт, Садриддин Айнӣ бо аввалин сабабҳои иҷтимоии нобаробарӣ дучор омад. Дар мадрасаҳои Кӯкалтошу Мирараб, ки дабдабаи зоҳирияшон камбағалии ботинияшонро пинҳон дошта наметавонист, Айнӣ бо мероси классикӣ ошно шуд, назми шарқро омӯхт, осори Ибни Сино ва Аҳмади Донишро мутолиа кард. Айнӣ бо одамони маърифатноки Бухоро наздик мешавад, ба навиштани шеър камар мебандад, дар ташкили мактабҳои навписанд ҳамроҳӣ мекунад, ислоҳи системаи таълиму маорифро ташвиқ менамояд. Дар ӯ оташи мубориза ба муқобили зулму таъддӣ забона мезанад ва мубориза барои навӣ бо ҷазои сахт, 75 чӯб ва зиндони обхона, анҷом ёбад. Ҷасади ниммурда ва лахтаи Айниро солдатҳои инқилобии рус аз маҳбаси обхона ба рӯшноӣ мебароранд. Вале шаби тори азият ба субҳи саодат наздик расида буд. Инқилоб шаҳру деҳоти Осиёи Миёнаро ҳам фаро гирифт ва ҳамроҳи худ озодӣ, бародарӣ, баробарӣ, боварӣ ба ояндаи дурахшонро ба пайғом овард. Садриддин Айнӣ иштирокчии фаъоли набардҳои инқилобӣ шуд, ғояҳои онро бо тамоми ҳастӣ истиқбол кард ва қувваи ақлу истеъдоди худро ба тараннуми он фидо кард. Эй ситамдидагон, эй асирон, вақти озодии мо расид, муждагонӣ диҳед, эй рафиқон, дар ҷаҳон субҳи шодӣ дамид, гуфт Айнӣ дар шеъри машҳури худ «Марши ҳуррият», ки дар ҳавои суруди революсионии Марселеза навиштааст. Ман инқилоби октябрро дар 40-солагиам пешвоз гирифтам ва ман шогирди 40-солаи октябр шуда ба ин мактаб даромадам. Ин мактаб дар айни замон маро ҷавон ҳам сохт. Солҳои аз навсозии замини кӯҳнаи тоҷикон шурӯъ шуданд. Октябри Кабир ба халқҳо озодиву хушбахтӣ ва сохтмони дунёи навиро овард, ки инсонияти пешқадам дар давоми асрҳо орзу мекард. Дар солҳои аввали ҳаёти нав Айнӣ иштирокчии фаъоли ташкили мактабҳои советӣ, муаллифу муҳаррири китобҳои дарсӣ гардид ва хурду калонро ба саводомӯзӣ даъват намуд. Вай тамоми қувваи сеҳрангези қалами худро ба тавсифи зиндагии социалистӣ нигаронид. Ҳимояти ғалабаҳои октябр, афзоиши комёбиҳоро дар шеъру ҳикоя ва очерку мақолаҳои худ талқин кард. Революсияи маданиро табрик гуфт, амалӣ гардондани даъватҳои лениниро аз вазифаҳои муқаддас қаламдод кард. Солҳои бистум ибтидои таҷаддуди адабиёти ҳазорсолаи тоҷик, давраи тавлиди насри реалистӣ буд. Ҳаққи асосгузории он насиби Айнӣ гардид. Соли 1920 вай повести «Ҷаллодони Бухоро» ва соли 1924 повести дуюми худ «Одина ё саргузашти як тоҷики камбағалро» навишт. Бо повести «Одина» Айнӣ ба асари сегонаи асос гузошт, ки дар онҳо образи коллективонаи халқ ва ҷараёни ташаккулу камоли революсионии вай ҷамъбаст гардидааст. Сонитар китоби дуюми трилогия, аввалин романи тоҷик «Дохунда» ба вуҷуд омад. Тасвири панорамии воқеаҳои таърихии сарнагун сохтани аморат, лаҳзаҳои ҷанги гражданӣ дар Тоҷикистон, таърихи ташаккули шахс дар ин роман барҷаста сурат гирифтанд. Образҳои Айнӣ аз ин роман қаҳрамонии ҳақиқӣ ба сарф дода, дар харобаҳои дунёи гузашта ҷамъияти нав барпо мекунанд. Айнӣ бо як муҳаббат образҳои бародарони русеро офарид, ки барои озод кардани Осиёи Миёна ҷони худро дариғ надоштанд. Соли 1934 дар Москва аввалин съезди умумиттифоқии нависандагони советӣ кушода шуд. Айнӣ вакили ин маҷлиси бошукӯҳ гардид. Вохӯрӣ ва мулоқотҳои эҷодӣ бо нависандаи пролетарӣ Максим Горкӣ, ки дар рӯзҳои съезд барпо гардиданд, дар ҳаёту эҷодиёти адиби тоҷик нақши абадӣ гузоштанд. Ба ивази ин шиносоӣ Айнӣ мактаби нави маҳорат, мактаби Горкиро мегузарад, таҷрибаи реализми социалистиро меомӯзад. Садоқат ба ҳақиқатҳои зиндагӣ Айниро ба кашфиётҳои нави эҷодӣ меоваранд. Соли 1935 охирин қисми трилогияи «Одина», «Дохунда», «Ғуломон», эпопеяи «Ғуломон» аз чоп мебарояд. Асари монументалӣ ба хонанда пешкаш мешавад, ки дар он дар асоси материали бештар аз садсолаи таърихӣ ва маишӣ нақли муборизаҳо ҳамбаста омадааст. Бо романи «Ғуломон» Садриддин Айнӣ як силсилаи асарҳои дар бораи гузашта, ҳозира ва ояндаро ба охир мерасонад. Дар ин бора худи ӯ чунин гуфтааст: «Ман ин романро дар бораи ҳаёти халқам, дар бораи ҳаёти наслҳои гузашта навиштам, вале эътироф менамоям, ки нуқтаи назари ман ба гузашта кам нигаронда шуда буд. Фикри ман ба сӯи оянда медавид. Ин китоб дар бораи рӯзҳои гузашта ба сифати даъват ба рӯзи оянда навишта шудааст, зеро таърих дар ҳамон вақт мазмундор мегардад, ки дар дасти одамон аслиҳаи мубориза барои оянда мешавад». Дар бораи гузашта ба сифати даъват ба оянда — ин як принсипи эҷодиест, ки Айнӣ дар повести «Марги судхӯр» ва дар тамоми эҷодиёташ идома додааст. Образи судхӯри мумсик, қоришкамбаро Айнӣ бо як устодии ғалатӣ ба вуҷуд меоварад. Қории адиби тоҷик Плюшкин, шоҳи хасисон Гобсек, падари Горио бар ин образҳои рамзиву классикии манфиатпарастон ва гурусначашмонро ба хотир меоварад. Ба воситаи қори Ишкамба нависанда аз ҳалокати таърихии сохти иҷтимоии феодалӣ фошофош сухан мегӯяд. Оқибати фоҷиавии қори Ишкамба ифодаи марги олами сармоядорон, сарнагун шудани сохти ҷамъиятии феодалӣ аст. Соли 1941 дар Москва аввалин даҳаи адабиёт ва санъати тоҷик барпо мешавад. Сокинони Москва вакилони санъату адабиёти тоҷикро гарму ҷӯшон истиқбол менамоянд. Дар ин ҷашни фархунда фаъолияти нависанда ва адабиётшинос, муаллиму мураббӣ ва ходими ҷамъиятӣ Садриддин Айнӣ бо мукофоти олии ҳукуматӣ ордени Ленин сарфароз карда мешавад. То ба хоки Совет ин палидони шум дӯстон карданд хоинона ҳуҷум, баҳри ҳифзи ватан худ мусаллаҳ умум, ҳар кафи хоки мо шуд ба душман зақум. Бо чунин сатрҳои оташин Айнӣ аз рӯзҳои аввали ҷанги бузургватанӣ халқро ба муборизаи муқаддас ба ҳимояи ватан даъват менамояд. Нутқҳои оташини вай дар митингҳо, мақола ва очеркҳои публисистӣ, фелетону шеърҳо дар саҳифаҳои матбуот рӯҳи ватанпарварии ҷанговаронро қувват доданд. Нафратро ба фашизм дучанг карда, боварӣ ба ғалабаро афзуданд. Дар солҳои ҷанг Айнӣ очерки таърихии қаҳрамони халқи тоҷик Темурмаликро менависад. Тамоми очерк бо ҳаяҷони ватандӯстӣ ва эҳсоси нафрат ба душман иншо шудааст. Ин эҳсосест, ки ғазаби зидди фашистиро оташ задааст. Ҳаёти Айнӣ бо ҳаёти халқ сахт пайваста аст. Вай ҳамеша худро солдати ибратомӯзи партия медонист, ки бо таҷриба ва қобилияти худ сухани революсионии партияи коммунистӣ даъватҳои вайро ба дили халқ меандозад. Фаъолияти эҷодӣ ва ҷамъиятиву сиёсии Айнӣ нопайдоканор ва гуногунсоҳа аст. Айнӣ инсони ҳаматарафа комил, соҳири нозукиҳои сухан, назария ва амалияи адабиёт ва пеш аз ҳама бузургтарин гуманист, муборизи бахту саодати инсоният аст. Эҷодиёти ӯ, фикри меҳрпарвари вай ба ташаккули идеалҳои ахлоқии ҷавонони советӣ таъсири бузург гузоштанд. Олитарин қуллаи эҷодиёти бадиии Айниро асари охирин ва калонтарини вай ёддоштҳо ташкил медиҳанд. Ин асарест, ки чун энсиклопедияи ҳаёти Бухоро ва тамоми Осиёи Миёнаи охири асри 19 ва ибтидои асри 20 шинохта шудааст. Ҷаҳони истисмор дар ин асар бо қувваи баланди бадиии танқид ва ҳаёти нав реалистона ситоиш шудааст. Айнӣ ҳамсафари аксари корҳои эҷодӣ ва ҳамнафаси доимии зиндагист. Фаъолияти иттифоқи нависандагон, мусоҳибаҳои эҷодиро беайнӣ тасаввур кардан душвор аст. Чун шахси серталаб ба кори эҷодии худ, Айнӣ нисбат ба дигарон низ серталаб буд. Ҳамроҳи онҳо шодӣ мекард ва якҷоя дар сари душвориҳо мулоҳиза меронд. Принсипнокӣ ва ҳақгӯӣ бар ин хислатҳои эҷодиро дар тинати шогирдони худ низ монда нашуда тарбия мекард. Академияи фанҳои Республикаи Тоҷикистон, ки соли 1951 ташкил ёфт, маркази афкори илмӣ гардид. Аввалин президенти он Садриддин Айнӣ интихоб шуд. Олими машҳур, доктори илмҳои филология, таърихшинос дар сари гаҳвораи илми республика истод. Аҳли ҷамъияти мамлакат соли 1954 75-солагии Айниро ҷашн гирифт. Нависанда дар ин маҷлис иштирок карда натавонист. Вай ба воситаи радио аз баҳои баланд ба кори эҷодии ӯ ба партия ва халқ изҳори миннатдорӣ кард. Ба партияи пуршарафи Ленин, ба ҳукумати пуриқтидори сулҳдӯсти советӣ, ба халқи қаҳрамон ва эҷодкори советӣ бинобар меҳрубониҳои пайдарпайи ба мо нишон додаашон ташаккури самимонаи беандоза ва миннатдории бепоёни худро арз намоям. Агар бо як сухан муайян кардани мундариҷаи зиндагии бузурги Айнӣ мумкин бошад, онро ҳақиқат гуфтан мумкин аст. Ва ин ҳақиқати ягонаест, ки нависанда онро дар қувваи дигаргунсозандаи коммунизм дидааст. Эҷодҳои устод Айнӣ, афкору андешаи революсиони вай, ғояҳои ватанпарварӣ ва идеалҳои олии сурудаҳои ӯ ҷовиданд. Бузургии Айнӣ абадист. Вай дар осори худ, дар эҷодкориҳои нависандагон ва шогирдон, дар тадқиқоти олимон, дар дили миллионҳо хонандагон ин бузургиро ҷовид ёдгор мондааст. Вай нависанда ва олими дар ҳақиқат интернатсионалӣ аст. Асарҳои ӯ ба ҳамаи забонҳои халқҳои Иттифоқи Советӣ ва бисёр забонҳои хориҷӣ тарҷума шуданд. Шоири халқии Тоҷикистон академик Мирзо Турсунзода чунин мегӯяд: Таджикский народ и все народы Советского Союза с гордостью произносят имя великого таджикского писателя Садриддина Саидмурадовича Айни. Халқи тоҷик ва тамоми халқи Иттифоқи Советӣ номи Садриддин Айниро бо ифтихор ба забон мегиранд. Айнӣ яке аз классикони адабиёти советӣ гардид. Мировую литературу. Номи ӯ ба адабиёти ҷаҳонӣ дохил шуд, зеро ки Садриддин Айнӣ дар сарчашмаи адабиёти советӣ меистод. Новый путь в литературе. И создал Айнӣ дар адабиёт роҳи нав кушод ва повесту романҳои аввалини тоҷикро ба вуҷуд овард, китобҳои дарсӣ навишт ва дар соҳаи забоншиносӣ кори бисёре кард. Языковедческих, исследовательских произведений. Одним словом, Хулласи калом, Садриддин Айниро мо бо ифтихор устод меномем. Устод – это не просто учитель. Устод – это большой мастер. Устод – это, я бы сказал, великий учитель.